салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. Эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. Рекламаш 20 сум аст. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, маҳаллаи Роҳи Нав. Як хонага квартира дар 30 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона ремонти хуб дорад. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар автосентр пеши таксиёи Кӯлоб. Якомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ва шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи срочна фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Ленинский район. Якомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат нархаш бошад. 120 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дораи сарай ва склад мебошад. дар наздикии хона мактаб, садик, масҷид мебошад. харидор бошед, марҳамат занг занед. хона срочна фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Корвон Грандзавод. Якомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 35 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Гипрезем ва Ини Городок. Якомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 53 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дар мансард қарор дорад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. Якомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочна фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, Корвон Грандзавод. Якомната квартира дукомнаташ кардагиянд. дар 1 этаж қарор дорад. 34 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран аст. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочна фурӯхта мешавад.
اینا کвартираи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисору кӯчаи бобоҷон ғафур дар назди бозори самоҳ чорхонага квартира дар чорум этаж қарор дорад. дорои 4 балкон мебошад. нархаш бошад 430 000 сомонӣ бо савдо мешавад. хона ремонти хуб дораду хона алиша меша бо духонага. квартира дар шаҳри душанбе. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экрананд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед ба шумо иншоалло арзон мекунанд.